як кинои нав сёёмка кардагием пешкаши шумо мекунем. На танҳо барои ҳуҷҷатҳои шумо мебошад. Дар сайти риа новостирам ҳастед. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Оиди аннулировать кардани патентҳо суҳбат мекунем. Ҳатман бо диққат тамошо кунед. Аввалан хотиррасонтон мекунам ки дар канали мо старти нав сар шудагист. Мо мошина як видеообзори нав кардагием, тамошо кунед ва касое ки мехоҳед харидорӣ кунед чипта ба 1000 рубл 15 дона билет барои шумо дода мешавад. Номери WhatsApp дар комментарияи видео закрепит кардагист. ҳамихе дастгиритон зур бошад. худо хоҳад пага дар канал як кинои нав сёёмка кардагием пешкаши шумо мекунем. шумо ҳаракат кунед, аввал дастгирира нишон биден. Шоҳҷоизаш ин ҳами Toyota Avalon соли 2017 хеле ки видеоҳоро дидесен. ба ҳамин мошин мо гаштесем любой кх пиштара мезана мебуроя. хеле ки медонен ин бозӣ 10,000 20,000 билет надорад ки як моҳ ё 2 моҳ вақт бикашад. мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. хеле ки гуфтем дар Федератсияи Русия патентҳоро аннулировать мекунанд дар шаҳри Санкт-Петербург. Сабаб дар чие ва аз кай барои чӣ? шурӯъ карда аз рӯзи 30 май дар шаҳри Санкт-Петербург рейдҳои нав ташкил мешавад. яке аз сабабҳое ки патентҳоро аннулировать мекунанд надонистани забони русӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ мебошад. мисол мегирем, агар рейдҳое ки мекунанд на танҳо барои ҳуҷҷатҳои шумо мебошад, на танҳо барои регистратсияу патент мебошад. рейд ташкил мекунанд ҳамчуноне ки дар рейд дастгиртон кунанд. агар аз шумо санҷиш мекунанд ки оё шумо забони русиро хуб медонед ё ин ки не. дар ҳолати надонистани забони русӣ патентҳо аннулировать карда мешаванд. ин чиз аз ҷониби вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия нашр шуд. дар сайти риа новостирам ҳастед. ба ҳамин хотир мо гуфтем ки шурӯъ карда аз рӯзи 30 май нафарҳое ки дар Федератсияи Русия шаҳри Санкт-Петербург қарор дорен ё кору фаъолият мекунен, бо эҳтиёт бошед. дар ҳар куҷое ки гашту гузор мекунед фақат бо эҳтиёт бошед. бародарои азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. тамошо кунед то ба саволҳотон ҷавоб бигиред. як нафари дигара тавсиятон метиҳам, агар шумо бихоҳед бифаҳмед ки шуморо аз Россия запрет мондагӣ ҳастанд ё ин ки не, ё бихоҳед фаҳмидан ки запрети шумо кушода ё ки маҳкам, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверкаи запретҳо мекунам. як кас нависондаи ака илтимос, ҳамин ҷавоботона мушаххас ҷавоб диҳед. шумо кӯтоҳ ҷавоб медиҳед. шумо юристед, бояд мушаххас ҷавоб диҳед. вариантоша, роҳоша бояд фаҳмонед. гап нест, бародари азиз ва гиромиқадр, пешниҳоди шумо қабул. як кас нависондаи салом акаҷон, 80 бор шид менависам, намехонем. ман 31-да ба такси Москва раҳакем. вазъияти раҳ чӣ хел бошад? 1 сол мешава омадагима. 2 моҳ берегистратсия будам. илтимос гап занед. оиди шуморо запрет мемонанд ё ин ки не? дар ҳамин масъала агар гуфтанӣ бошед, хоб нигоҳ кунед. вақте ки 2 моҳ шумо беҳуҷҷат гашту гузор мекунед ва дар ҳолате ки граница пересикат мекунед, дар таможни контрол агар ҳуҷҷатҳое ки барои муҳоҷирон лозим мебошад ҳамвора аз шумо ки напурсанд, ягон мушкилӣ шидагӣ нест ва намешавад. як кас нависондаи салом алейкум акаи Сормон, 28 июн ба Тоҷикистон брем, аблава ғам наметиҳад. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аллакай нақшаи хича пурра ба анҷом расонидагӣ ҳастед. як кас нависондаи салом ака, трудовой договор накунӣ патент аннулировать мешавад? бале, патент аннулировать мешавад, чунки баъди тағйироте ки аз 7 январ муқаррар шидагӣ буд, трудовой договор кардан ҳатмӣ шидагӣ буд. хоб, як каси дигар нависондаи салом бародари азиз, аҳамият натеҳ нафарҳое ки суханҳои бад менависонанд. мара инагда аз танита қаҳр мекунад. чӣ хел иёра тоқат мекунӣ? хоб, ҳар касе ки аблаҳ бадбахтай, мо ҳаволаи ӯро ба худованд меспорем. ҳар касе ки инсонай одаму одамгарӣ дорад, ӯ сухани бад наменависонад ва гапи қабеҳ наменависонад. як кас нависондаи салом, оилат гражданин бошад, метавонӣ через основанияш гражданин кунӣ.
бале ба воситаи закси якдигартон шумо метавонед ки гражданствои Федератсияи Русияро через якдигартон дастрас бикунед, ё ки ба воситаи ҳамсар ё ки ҳамсар ба воситаи шавҳараш. Як кас нависондаи салом, справка ё сертификат яъне ки сертификате ки шумо имтиҳон месупоред барои донистани забони русӣ. Ана ҳамира дар назар дорем. Як кас нависондаи салом алейкум, бародар студентский билет дар корай, не ки мигратсионкам аз 3 моҳ гузаштай, 8 рӯз шид. Ҳаста ягон касе ки бикна. Мо як бародара инагда тавсия метиҳем, шумо метавонед ки ба ҳамо алоқа бубуред ва агар аз уҳдаи кори шумо ки буромада битона муроҷиат мекунед ва аз паси кортон мешавад. Як кас нависондаи ин рейду проверкаи ҷои зист танҳо дар шаҳри Питеру Ленинград мешавад. Дар дигар шаҳрҳо чӣ? Ҷавоб диҳед. Дар ҳамун информатсияе ки пешкаш шудагӣ буд аз сайти РИА Новости, дар ҳамунҷа танҳо шаҳри Питер ва Ленинград нависондагӣ буд. Тамом бародарои азиз, ҳар чизе ки мо пешкаш мекунем даставерни информатсияе. Мо аз пеши худмон гап намезанем. Сайтҳои Федератсияи Русия чизе ки пешкаш мекунанд, мо ҳамвора гирифта пешкаши шумо мегардонем ва ҳамин хотир баъзе нафарат дар комментария нанависон ки ин хабарҳоро аз куҷо мегирӣ. Хоб тамошобинони азиз ва гиромиқадр, ба ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.